барои таъмини рушди соҳаи кишоварзӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти он дар асоси дастуру супоришҳои пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масъалаи баландбардоштани маданияти истифодабари замин, фаровонии бозори истеъмолӣ ва бовасеъ кардани майдони кишт ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирифтани сокинон дар хоҷагиҳои ҳудуди шаҳри Кӯлоб, аҳли заҳмат дар майдони 2689 гектар ғалладона, 897 гектар сабзавот, 320 гектар пиёз, 178 гектар картошка, 2856 гектар пахта кишт намуданд. Кишоварзон дар баробари ҷамъоварии пиёзу картошка ба дарави ғалла низ шурӯъ карданд ва ният доранд ки ҳосили хуби ин зироатро ба даст оваранд. кишоварзони шаҳри Кӯлоб дар майдони 2689 гектар кишти ғалладонагиҳо гузаронида, аз ҷумла гандум 2420 гектар. мо аллакай дарави ғалларо оғоз намуда кишоварзон аз заминҳои обӣ ҳосили хуб гирифта истоданд. мо ният дорем ки дар заминҳои холишуда кишти такрорӣ гузаронида, аз ҷумла сабзавот, хӯроки чорво ва аз онҳо ҳосили хуб гирем. аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб ки дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд, соли равон бо истифода аз тухмиҳои хушсифати ба ин маҳал мутобиқ ҳосили дилхоҳ ба даст оварда истоданд. вобаста ба мусоидии обу ҳаво ҳосилноки ҳар як гектар ғалла нисбат ба соли гузашта аз 5 то 10 сентинери зиёд мебошад. дар хоҷагиҳои деҳот дарави ғалла тариқи техникаҳои соҳавӣ сурат гирифта, ин омил ба сари вақт оғоз кардани кишти такрорӣ мусоидат менамояд. дар хоҷагиҳои деҳоти Кӯлоби шаҳри Кӯлоб маданияти истифодабари замин ва бардоштани 2-3 ҳосил аз як замин баралло ҳис гардида, кишоварзон барои бо маҳсулоти тару тоза таъмин кардани бозори истеъмолӣ ва қонеъгардонидани талаботи сокинон ва захираи маводи ғизоӣ аллакай баъди ҷамъоварии картошка, пиёзи барвақтӣ ва ғалладона дар заминҳои холӣ гашта кишти такрориро баромонданд ва мақсад доранд ки аз кишти такрорӣ низ ҳосили дилхоҳ ба даст оваранд. Назирмади Сафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз шаҳри Кӯлоб.